алейкум дӯстони азиз, созен назен саломатиятон хубай. назия паё бида омадагем ина киртои вадаги идона омад. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор 13 дарвоза 8 қатор. Бинен ипекои хушрӯ. Нархиш чандай? 220 сомон, 200 сомон да метиан. назия паё бидада аз 100 сомон сар карда шумо кирта пайдо мекунен. Иша бинен бочқи хушрӯ сабз то 60 размер ҳастай. Марҳамат, хушмандо. Ина диден духтаро? ҳамаи расветко омадагиай. Касоне ки ҳоҷиёна мехоҳанд, ҳоҷиёна ҳастай. То 60 размер ҳаст. 220 200 сомон да метиан. Мана сиёҳ. Касоне ки ранги сиёҳа нағз мебинанд, духтаро биёен, ҳозираш да ҳастай. Мана белмандо, паплинаки хушрӯ. Мана сангошон мустаҳкам духтаро. ишам 200 сомон расветкои беҳад фасон дора. ҳозир ҳамаша нишон метем. салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба саҳифаи мо. дӯстони азизи мо зиёд нафаро мегӯянд ки ширкатҳо дурӯғ мегӯянд, пула метин месӯзӣ. ҳам хали ширкат буд, чанд ширката номбар мекунанд. дӯстои азиз, корейская компания Атомида ягон чи пул наметӣ. регистратсия ройгон, яъне бепул регистратсия мешавӣ. вақте ки регистратсия шудӣ дар ҳамун ширкат 6 моҳ дакае хости якум харида мекунӣ дар 200 сомонӣ ва баъдан одам таклиф мекунӣ. барои одам таклиф кардан шумо маош мегиред. яъне ки чӣ хел ҳозир ай ҳама чизи қимат дар дунё рекламаҳай. шумо рекламщик барин мешавед. тавсия метиҳед одамота ки мо нами пастара ай корейская компания харидем, анаи шампуна харидем, анаи витамина харидем ва барои тавсия додан шумо ойлик мегиред. фаҳмидестен? мисол шумо як материал мехарен, ҳамсоятон мегӯяд ай куҷо харидӣ? Корвон 8 дарвоза. анами тавсияро шумо метиҳед вай мера 8 дарвоза мехара. лекин дар ширкати Атоми барои тавсия додан шумо маош мегирем. дигар ягон пул шумо уҷада намемонед. ами 6 моҳна як бор дар 200 сом бор мехаред, тамом. бо гуфтестам як гала борам уҳдадор нестӣ харид кунӣ. харид кунӣ ба хоҳиши худтон кадом вақте ки хостен. барои ҳамин дӯстони азиз ба ширкати Атоми корда биёен. ширкат дар арафаи кушодашавӣ дар шаҳри Душанбе дар ҳама ноҳияҳои Тоҷикистон офисош кушода мешавад ва шумо яке аз якумин дистрибюторҳои ширкати Атоми дар Тоҷикистон мешавед. сиёшам аҷоиб хушрӯ духтаро сабз, малинаш, кабуд, ҳамаш расветкои фасон. ана баъд аз ин моделҳои ипек омадагиай, ипекҳои пахтагӣ ино чанд сум? 280 250 метиан. ҳамқа расветкои фасон доранд. мана бинен чиқа расветкои хушрӯ, малинови, сафед, оранжеви. бинен чихе расветкои фасонак ва украшениёшам тозаян. сангчоҳошон ҳамаш сваровские. беҳад интихоби зиёд. аз ин киртоҳо мепурсиданд духтарои мо. ина омадагиай ҳамаш кори дастӣ. мана бинен аз қафошам ҳам хе кори дастӣ украшения. бисёр ҳам расветкои хушрӯ омадай. нархшон чандай? 350 сомон расветкои аҷоиб. то 60 размер ҳаст. варианти идона. инаи паплинак хушрӯ и чанд? 220 200 сомон да метиан. дар ҳақиқат ҳам фасонак. ана ҳозир бо чанд ранги дигаш ҳаста. и рангошам нишон метиан. ана духтаро диден чихе рангои хушрӯ, размер, ранг ҳозираш да меёбен. мана аз ами 100 сомон сар када кирта меёбен. мана доинги мулоим хушрӯ украшения дора духтаро. марамат киртои беҳтарина дар назди апаёбида меёбен. беҳтарин. ана иям кори дастиай духтаро. ё чанд сумай кори дастиё болои 350 сумай. бинед чихе рангош хушрӯ будай духтарако. ё чанди? инаи белмандоҳоям хушрӯ 200 сомон. мана фасоно бисёрай. бинед чанд модел дора. мана расветкои хушрӯ дора бо 200 сомонӣ. беҳтарин духтарако. сангошун сваровски. касоне ки опту мегиранд бо арзон меша ин нархо. мана духтаро
метавонен ки биёен назди апаё бида бобинен. Ино фасонак тамошобино ира бинен то 58 размер ҳастай. Нархиш чандай? 200 сомон тамошобино. Моделош аҷоибот. Ҳамаш копия люксои Дубай. Нархшон 200 сомон. Мана. Ина. Диден духтаро чӣ хел стилои фасон омадагиай барои шумо? То 58 размер ҳаст ба ҳазур биёен. Ана духтаро двойка, паплинак, сабукак. Мана расветкоша бинед чӣ қадar расветкои хушрӯ. Материалшам қафасонай духтаро. Мана украшениедор. Касе ки двойкара нағз мебина марҳамат аз ин модел двойка омадагиай. Нархиш чандай? санги сваровски будай духтаро белмандо паплини белмандо чи ай гуфта присдабден духтаро белмандо паплини турки ғавси хушрӯай. Ана марҳамат расветкои беҳтарин. Мана и рангам хушрӯ и моделам аҷоиботай духтаро. Армянски шолк. Мана то 60 размер астай. Расветкора бинед чӣ қадar расветкои фасонай. Нархиш 200 сомон. Диден чӣ хел 200 сомон да шумо метавонен анамихе куртаи фасон харидорӣ кунен дар назди апаё бида духтаро. Ана и моделам новинка. Тамошобино и ипека фасониша бинен. И аму 1300 сомара шумо да навор гирифта будам копия люкс шай духтаро. Нархиш 200 сом мидам. 200 сомон беҳтарин нарх то 60 размер ҳастай. Ина материалакша бинед чӣ хел аҷоибай материалшам. Мана рӯзҳои наздик аз ино ҳамаш расветка меомадай. Ина киртаи шарфдор и чанд соман? 250 ҳай бо арзон мешава. Марамат бинед аз инам чанд гул омадагиай. Мана модели хушрӯи бад духтарако 250 бо арзон меша. Хушрӯи тигр. Иам румол дора ё просто худаш тоқай? Ина ира бинен 220 сомон 200 метян. Медонам ки тигра бисёр нағз мебинанд тамошобино. Марҳамат. Ина шарфдоро 250 бо арзон меша. Мана ҳамаш модели новинкая аҳамият дода бошен. Бисёриёша и хеле чизора дидаги набудам бисёриёш набуд. Мана иша бинен бо духтаро чӣ хел хушрӯчай. Сабзак. Нархи инам 250 бо арзон мешава. Расветкои двойко беҳад бисёрай тамошобино. Бо шумо биёен ҳар рӯз новинка медроя. Биёен бо айпеш бинен. Ина ранги рӯшанак касе да маъқул боша иша бинен бо чӣ хел хушрӯча кардагиян. Духтаро анай куртои турецки стил омадай. Ҳамқа хушрӯча сабукак гули ипекай духтаро армянски шолк материалаш. Мана нархшон 250 сомон. Анай капюшондор духтаро бинен чӣ хел хушрӯча. Шарф барин мекунӣ капюшонша духтаро. Иша бинен двойка. Нархшон 250 сомон бо арзон мешавад тамошобино. Ҳатман бо биёен назди апаё бида бинен айпеш. Тамошобино бинен и двойкора чӣ хел хушрӯ. Ино ҳамаш вариантои тобистона. Марҳамат беҳад аҷоибот хушрӯ. Мана дар паплинакои белмандо омадагиай сангошон сваровски. Нархшон чандай? 180 сомон да мегирен. А размерашон чӣ хелан? Ана ба наздики размерои калон мебиёя. Ира бинен. духтарако ҳамқа хушрӯчаан ки айпеш. Марҳамат биёен ина расветкои фасон 200 сомона 180 да мегирен. Беҳтарин расветкоҳо намхе двойко. Медонам ки двойкара бисёриё дӯст медоранд. Биёен вариантои двойкаям овардагиай апаё бида ҳамаш ба хотири шумо духтарако. Баъд духтаро кардиганои фасон новинка барои шумо. Аҷоиб стили фасон.
250 сомон бо арзон мешава, материалш хушрувай. Ина джинсовиш аҷоибот хушру, баданаи расветкара бинен бо расветкои беҳтарин модели хушру. ҳозир бо датанаи хичонам нишон метиҳам чихе хушру меистад тамошобино. Мана аҷоиб хушру ба ҳазур мепӯшен духтаро. Мана шумо метавонед ира замокша маҳкам кунен, мисол киртабаринам пӯшен, болопӯш боренам метавонен пӯшен. бино и пекора бинен чихе хушрувай варианти идона. И расветкои фасон бисёр дора. Марҳамат, метавонен биёен бо хутон бинен. 250 сомон беҳтарин нархай. Качествашда гап нест. духтаро кардиганои ду тарафа беҳад рангои хушрӯ омадай то 60 размер ҳастай. ҳатман биёед назди апай бида гилоша бинен охи чихе хушрӯ. Мана духтаро касе размер наёфта биден биёен пеши апай бида беҳтарин гилора барои шумо овардагиай. ира аз тарафи гилдоршам пӯшӣ, аз тарафи даруншам пӯшӣ хушрӯвай. Дарунаш сиёҳай. Мана материалошон хушрӯвай ҳичи намешавад. духтаракое ки аз ин пӯшидагиан хичон медонанд аз порсол инҷоним и двойкора мехаран и двухсторонниёра. Мана тигровиам чанд та гил омадагиай. Зебра, тигр чанд модель. як бор дига нархша гӯен. 230 сомонай бо арзон мешава. то 60 размер ҳастай. марҳамат, тамошобино бо омадаи пеш хитом ба ҳазур тамошо карда интихоб кунед. ишам астай. На баъд аз и кардиганоям омад духтарако материалшон паплинакай хушрӯван. Мана бинен ира ҳам курта боре ҳам кардиган боре метавонен пӯшен. ино двойкаян ҳамроҳи шарфошон 250 сомонай. Мана ана ё бешарфан 230 сомонӣ акция рафтестай. марҳамат 200 сомонӣ ё 230? 200 сомон шидагиай духтаро. Мана скидкаи идона бидай духтарако. ина чанд та расветка бо омада хитон айпеш бинен, тамошо кунен, баъдан метавонен харидорӣ кунен. Кардиган бисёрая. ана гарохора бисёр интизор будан подписчикои мо. гилои хушрӯш бо омадай бинен. қафассонай паплиниш ғавсакакай тамошобино. 200 сомон. ҳозир бо чӣ расветка омадагиай нишон метиҳем. ира бинен чихе хушрӯча 200 сомонӣ. мана ишам хушрӯвай и гарохам бисёр гирифта будан мелки гарошак. ана баъд бо инаи аднатониёш ҳастай. материалшон беҳад бароҳатай паплинакай. аз ино ҳам капишондор ҳастай, ҳам бекапишон. мана ҳозир 200 сомон шидагиай духтарако. аз 220 беҳтарин расветкоҳо ҳастай. марҳамат, бо метавонен омада расветкоҳоша бинен. ина рангора диден чихе рангои хушрӯвай. малина, оранҷеви, чӣ ранге ки хоҳен ҳастай. ҳозир бори новинкае духтаро ҳамаи размерора, ҳамаи рангора меёбен. мана ҳоҷионашам ҳастай ба ҳазур омада бо айпеш ҳоҷионашам бинен. ҳам капишондор, ҳам бекапишон. ва духтаро аксияи идона ай распродажа пешниҳод мекунем. нигоҳ кунен хушрӯгии куртара чанд расветкае 100 сомон. марҳамат, дар ҷои апаё бида биёен ана намуд куртора оз дигар расветкошам нишон метем. 100 сомонӣ харидорӣ кунен. аз у куртае ки ҳозир мо нишон додем ҳозир расветкошам нишон метем. анаи халатора бинен 120 сомон. халатое ки дасти апаё бидадай. ана куртае ки ҳозир пӯшидан, ана ми куртае диден спорт стил 100 сомон. марҳамат, касе дар корай ҳатман биёен. ина сирхиш ҳастай, сабзи бирӯзовиш ҳастай, хулас ҳама намудош ҳастай. мана 100 сомон. паплиная материалаш хушрӯвай духтарако. мана тахтагӣ тоза 100 сомонӣ. аз пеш интихоб бисёрай. анаи лапшои шапкадора бинен чанд сом? лапшо агар дар хотиртон боша куртои фасон ҳозир тобистонаш омадай 120 сомонӣ. марҳамат, диден идона чанд та расветка омадагиай. диден аҷоиб хушрӯ. материалаш ҳеҷ намешава. фасонакай 120 сомонӣ. диден моделҳои аҷоиб хушрӯ.
анай кардиганоям арзон шида, ино чанд сум? 120 сомони духтарако. Мана 120 сомон и моделоям 120 сомон кардигано. Ҳатман омада бохтон бинен распродажа бисёрай инамин стило беҳад арзони хуб шидагиай. Мана 120 сомони ин намудам ҳастай. бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. хайр, саломат бошед то наворҳои оянда.